салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. писари Арнольд Шварценеггер Жозеф Байенер сабки машҳури падарро такрор намуд. Боло ён навиштааст ки вақти хуб барои сабки машҳур ва онро дар саҳифаи худ гузоштааст. Гуфта мешавад ки Жозеф писари ғайриникоҳии Арнольд аст. овозаҳо буд ки Арнольд онеро ки Жозеф писари ӯст як вақтҳо рахт карда буд, вале мегӯянд ки дар ё оҳиста оҳиста ҷои худро мегирад. Акнун Арнольд бо писараш муносибати хуб дорад. Ҳабиб Нурмагомедов варзишгари машҳури доғистонӣ дар саҳифаи инстаграми худ як ба қавле пости аҷиб кард. Ӯ навиштааст ки то моҳи сентябр он қадар вақт намондааст. Бовар кардан мушкил аст ки то сентябр ҳамаи чӣ тамом мешавад. Як одами ҷиддӣ гуфт ки дар замони сулҳ ба ҷанг омодагӣ мебинӣ. Дар ин замон вақти шумо чӣ хел мегузарад? Суол кардааст Ҳабиб аз обуначиҳои худ. Гуфта мешавад ки ҳоли ҳозир аз рақобати баъдии Ҳабиб чизе маълум нест. номзад ба президенти бошгоҳи Барселона Виктор Фонт дар як суҳбат бо рӯзноманигорон гуфтааст ки клуби каталонӣ ба муфлисшавӣ наздик аст. мо чандин маротиба огоҳ кардем ки Барселона ба сӯи нокомӣ ҳаракат мекунад. Клубро мебояд беҳтарин футболбозони давру замонро иваз намояд. бошгоҳ наздик аст ба муфлисшавӣ. ин аст ки мо барои кам кардани маоши футболбозон фикр мекунем. ин дар нодуруст мондани хариду фурӯши бозингарон аст ки Барселона чанд соли ахир ба он кор мегирад, гуфтааст Фонт. агар чунин шавад пас Барселонаи муқтадир хело дер ба худ меояд. рӯзи 12 апрел Жозе Маурино сармураббии дастаи Тоттенхем ҳангоми сайругашт бо футболбози дастаи Тоттенхем Деле Алӣ ногаҳон вохӯрд. онҳо салом накарданд ва фосилаи меъёри карантин бо ҳам каме суҳбат карданд ва Жозе шогирди худро бо рӯзи зодрӯзаш ҳамин гуна табрик намуд. Деле Алӣ ҳамон рӯз зодрӯз дошт. пойгоҳи иттилоотии варзишӣ дар Италия Спорт Медиасет дар як мақолаи таҳлилӣ навиштааст ки шояд мухлисони дастаҳои итолиёвӣ то моҳи январи соли оянда натавонанд аз наздик бозиҳои дастаҳои дӯстдоштаашонро тамошо намоянд. гуфта мешавад ки Италия аз аввалин мамлакате буд ки сараввал бозиҳоро бо мухлисон манъ кард ва баъдан ҳамин тавр серия А низ лағв карда шуд. хуруҷи вируси корона миёни давлатҳои аврупоӣ аз ҳама зиёд дар Италия ба қайд гирифта шуда буд ва то ин дам дар ин мамлакат хуруҷи коронавирус идома дорад. аз ин рӯ пойгоҳи мазкур зимни таҳлил пешгӯӣ намуд ки то соли 2021 агар футбол ҳам оғоз гардад мухлисон дар минбар иштирок карда наметавонанд. Ҷердан Шакирӣ футболбози шветсарӣ табори дастаи Ливерпул гуфт ки ба кадом футболбоз мухлисӣ менамояд. ӯ навиштааст ки ба ман бозиҳои Роналдои бразилӣ хеле писанд буд. ӯ кумири ман буд. соли 2002 ман бо ороиши мӯи сари ӯ тақлид кардам, ҳамоне ки ҳама ҷои сар тост ва андаке дар пешонӣ мӯй. ман бо ин ҳол ба мактаб рафтам. ҳама ҳайрон шуданд, лекин ман бозиҳо ва сабки ӯро дӯст медоштам ва медорам. ман зиёд мехостам бо ӯ вохӯрам. ман бозиҳои ӯро нусха накардам, чун ҳар кас бояд сабки худ дошта бошад. вақте ки мунтахаби Бразилия соли 1998 дар финал аз Фаронса шикаст хӯрданд, ман чанд рӯз пайҳам гирья мекардам. иқрор омадааст Ҷердан Шакирӣ. ин хел футболро дӯст медоранд одамон. маоши футболбозони дастаи Арсенал кам намешавад ба шарте ки дастаи Арсенал ба Лигаи Чемпионҳо рохат бигирад. The Telegraph менависад ки раҳбарияти бошгоҳ ба хулосае омаданд ки дар миён чунин шарт гузоранд. ин ҳам дар ҳолест ки агар футболи лағвгардидаи мавсими 2019-2020 идома ёбад, худо медонад ки онҳо аз мақоми 9 ба чоргонаи аввал роҳ ёбанд. бошгоҳи Манчестер Сити дар баробари Барселона барои ба даст овардани ҳамлавари аргентинии Интер Лаутаро Мартинес мубориза мебарад. инчунин ба ҷуз аз шаҳриҳо ва нилӯнориҳо дастаҳои Челси ва Реал низ мақсади ба даст овардани ин ҳамлавари ҷавонро доранд. дастаи Пеп Гвардиола омода аст ки барои харидории Лаутаро 97.5 миллион фунтро пардохт кунад. қаблан худи Мартинес низ аз шартномаи нав бо Интер даст кашида буд. дар ин миён шонси бошгоҳи каталонӣ назар ба дигар рақибонаш бештар аст, зеро Лаутаро Мартинес аз хурдӣ орзуи бозӣ кардан дар ҳайати Барселонаро доштааст. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.